Инак, мавзӯи имрӯзаи мо чунин унвон гирифтааст: интихоби ояндаи фарзанд аз рӯи кадом меъёр аст? Ба мо тавсия доданд духтур. Пеш почкам дард мекард, ноз мондаги ҳамаш. Аниқ мешавад, ки вайроншавии қомат, нарушение осанка пайдо мешавад. Муборизаи мо на балки бо кӯдак, балки бо падару модарон бисёр аст. Рӯҳияти инсон сахт вобаста бо ҷисмонияти инсон. Ин ду омилро аз ҳам дигар канда намешавад. 7-8 маротиба вазни худро аллакай кашида метавонад. 10 сола боло кам ба варзиш ҷалб шуда истоданд. Духтарбача ҳастӣ, бо варзиш машғул шудан хеле ҷиҳати нағз надорад. Онҳо камтар ба ман монеа пайдо карданд. Гапи росташ, ҳозир омадоси ман гуфтам, ки оянда ту чӣ шудан мехоҳӣ, гуфтам. Ва ман дар баробари ба варзиш машғул шудан забони англисиро ҳам омӯхтам. Барои ба даст овардани натиҷаҳои баланди варзишӣ як фурсати муайян дар кор.